Ассалому алайкум дӯстони азиз. Тарзи тайёр намудани пирожни павловаро барои шумо пешкаш мекунам. Ба мо лозимаи 4 дона тухми на калоне на майда, тухмои средни, 1 пиёла пур шакар, 1 қошиқи калон оби лимон, 2 қошиқ крахмал, 4 дона зарди тухмро мемонем. Боз ягон чизи дигар мепазем дӯстони азиз, ягон печени резонак. Анамиқа маҳсулот ба мо лозимай. Аввал шакарро бо ҳамроҳи сафеди тухм лат мезанем то сахт шуданша. Бо мо бошед дӯстони азиз. Шакарро кам кам ҳамроҳ мекунем, якбора намеандозем. Аввал тухмро сафедиша ба миксер лат мезанем 1 дақиқа, баъд ҳамроҳ мекунем шакарро. Видео дуру дарозай ман бо ҳамроҳи монтаж хеле вақтша кам кардагим, хеле 2 дақиқа 5 дақиқа гузаштаги, баъд шакара ҳамроҳ кардагим дӯстони азиз. 1 пиёла шакар пуррай чанд бор камкамӣ ҳамроҳ кардагим то об шуданша. Иҷа хушрӯ ҳоли об шудагӣ нестай, камтарш мондагӣ буд. лимони кислотаро ҳамроҳ кардам, боз 5 дақиқаи дигар ба миксер лат задам, баъд крахмалро ҳамроҳ кардам, боз 3-4 дақиқаи дигар лат задам. Ҳамагӣ 20 дақиқа бо миксер лат задам. аз миксери нағз вобастагӣ дорад. Миксер агар мощностиш нағз боша, ваттиш нағз боша, шумо метавонед ки дар 5 дақиқа ҳами бизеро тайёр кунед. Бизе 2 намуд мешавад. Бизе меренговӣ мешавад, бизе ҳами хеле обични. Меренговиш дар ҳарорати гармӣ дар пар об мекунед. Ами косатона дар пар монда обда гармида шакарша об карда баъд миксер мекунед. закрити звёздочка насадкамонай бо ҳамроҳи закрити звёздочка тайёр мекунем. ҳами пирожни павловаро дар духовка бо ҳамин шакл бояд бошад. анами хел мобайниш камтар сурохдор, барое ки мо дар дарунаш начинка мемонем. ҷои сурохша ҳатман бумонед. майдатар кунен ки якдигариш дар вақте дар духовка монден калонтар мешава, начаспа. 4 дона тухми миёна 7 дона мешавад. якташ майдачаи бад шудагие, ҳамагӣ 7 дона шуд. якташ беҳад охири бизе мондагӣ буд, майдаи бад омадагие. анами соати духовка дар ҳарорати 80 градус мондам. аввал 1,5 соат мондам. 1,5 соат ки шавад, овоз мебурорад, духовка фарёд мекунад. баъд дидам ки тагиш ҳолиам камтар сустарай, боз ним соати дигар мондам. анами 1,5 соат аллакай рафтестай, бо ним соати дигар мондам. ҳамагӣ 2 соат шуд. пирожниё тайёр шуд. ба мисли меренгови рулет ҳаст ку, ба мисли ҳамои таъмаш. дарунашда клубника начинка ҳамроҳ кардам. клубникаро майда реза карда ҳамроҳ кардам дар дарунаш. шумо метавонед лимони курд кунед. дигар начинкаҳо ҳастай. мешава бо банан кунед, бо ягон меваи дигарам кунед, меша ҳамаш бо таби дили худтонай ороишиш. кремиш духтаро шеф дукат бо ҳамроҳи қаймоқи файзи расул ва скушони малакай. якҷо маърака рафта будам, эклер пухтам. зиёти креми эклерай, барое ки беҳад бисёри бад кремша тайёр карда будам, зиёти карда буд. ним литр шеф дуката бо ҳамроҳи 1 қаймоқи файзи расула калонош ҳамроҳ карда бо миксер лат задам. ами шеф дукат беҳад объёми бисёр метия кремаш. боз ҳамроҳ кардам сукушони малако. беҳад креми болаззат шуда буд. хостам ами пирожни павловаро тайёр кунам. пирожни хоҳиши чанд подписчико буд. духтаро кори ай ҳама осон, коре ки дар хона нишаста расходи зиёдӣ надора, хариду фурӯш надора, дар 6 моҳ 1 маротиба харид мекунен. чизе ки маҳсулоте дора ҳамаш гиёҳӣ, табиӣ, шифобахшай. кремои беҳад нағз дора барои ҳами хел ҳар доначаҳое ки дар рӯй мебурорад, барои резиши мӯй, барои безурётӣ, барои меъда, касали қанд, ҳама намуд витаминҳо дора. барои стресс беҳад доруҳош нағзай, фоиданокай, витаминҳои беҳтарин дора дар ин ширкат. мехоҳам ки шуморам дар ҳамаи ширкат кор кунед, соҳиби маоши ҳар моҳаи худтон шавед. маошаш аз 100 000 рубл болоай. агар кӯшиш кардем боз зиёдтар, боз плюс бонусҳо дода мешавад. кор осонай духтаро, танҳо 2 одам мебарен, структураи калон месозен. ҳозир айни ҳол дар хуҷандам як офиси дигар кушодан, офиси шахсӣ дар душанберам буд, боз офиси калон ташкил мешава. иншоалло агар кор кунен маошора мегирен, ояндада маошҳои баланда. аз хуҷанд
осон шуд дигар дастрас кунӣ борҳо метавонем ки номеро рӯи экранда муроҷиат кунем. беҳтарин наставника ман барои шумо тавсия додистам. духтаро наставники нағз боша шуморам ҳамроҳи худаш пеш мебара, ёрдам мекуна, муфассалтар ҳамаи кора доир ба кора номерода муроҷиат кунем. духтаро блинчик пухтистам. и субҳона блинчик. блинчикоям ба маззаи заварной оби ҷӯшуда сода меандозум ко ҳамои рецепт полностью да як видео ҳамира рецептша нишон додагим. кадомида дар кора комментарияда закрепит мекунам амувайша силкаша дароин аму рецептои нами блинчика пазен. ира бинен чихе блинчикои хушрӯай аҷоибот имҷози пухтестам. иш қариб сухт. ҳай уша қариб сирха кадом ба амеди гап задиста будам ҳушум ба видео куним. инам хел меша духтаро гуфтам нишон тиём. баъзе вақт намеёвам нишон тиём нами блинчикора мепазм тез гудако мехӯранд шавзишда доран навора кунам тез. инам хел мебия блинчикора диден ай тунукиша ишда иш часпидена тунукакай. инами рецепт ҳастай тайёр кунем шумора. тарзи тайёр намудани клубни шоколаде духтаро удафа хушрӯ навор накарда будам. духтаро бисёр пурсидем ки чӣ хел тайёр мекунен. ина ҳозир ҳамаша нишон додистам. анам хел шоколади килоакира ма гирифтам. ина алпенголдам мешавад духтаро. ман алпенголдам боз мекунам. ҳозир ира тамом кунам боз алпенголда об карда давомушда бо алпенголд мекунам. маззаи ҳардуши яхеле фақат алпенголд блескаш бисёртар буда. ман муқоиса кардам. алпенгол хеле блестящий мешуда лекин ба маззаш зур. шароите ки мисол ай кондитерский шоколад набоша айбурам мешава. ин шоколади туркия ҳами кондитери ба ҳами тайёр кардистам. бо каме равған ҳамроҳ мекунам. 2 қошуқ равған ҳамроҳ кардам. мекобем анахе гарму гарм клубникора мешӯем қоқ мекунем ба салфетка дар морозилник 3 дақиқа мемонем. бисёри бад не ки яхи бад накуна. 3 дақиқа мемонем мегирен дар ҳами шоколади гарм зубочистка мондума ки хушрӯ то охирша шоколада нами чӯбқати осонтар мешава. ба чӯб тез думчакош ки майда ҳай қапиданаш ба роҳат мешава. тез мекунен духтаро барое ки шоколад хунук шуданаш мумкин ай. бисёри бадам дар морозилник намонен. ҳамин 3 дақиқа монен хунукак шуд басай бигирен ки ях накуна ки ба пучалай безеб мешава. замороженӣ умуман ҳамин клубник намешава. малина мешава лекин клубника замороженӣ намеша. бисёр мони ях меша баъд об шава баъд хеле мулоим мешава. ай ҳамин ҳисоб шумо метавонед ки дар ягон стакан ё бокалда бигирен ҳамин клубника ва шоколади обкардагитона ва клубникора тез медозен мегирен. ин вариант ча мешава. ман ҳама вақт ба ҳамин варианти худам мекунам. ҳар кас да ҳар хел удобнияй. раҳмати калон дӯстони азизи ман барои дастгириҳотон, барои комментҳои бениҳоят хуб, барои қадрдонитон ки ман як лаҳза ҳамин сухани дастгирӣ ва лайк коммент мегум мекунен. шумо вақти худтона дариғ надошта дастгирӣ мекунен. ҳазор раҳмати калон. шуморам бениҳоят инсонҳои хубен. одами нағз, одами дилиш соф, одами ҳами ба тавфиқ боша, одами мефаҳмидагӣ ки ба ягон каси дигар хислати бахилӣ надора мекуна ҳамин кора. барое ки ман аҳамият додам одамои бениҳоят хуб, занҳои бо тақво дар канали ман бисёранд. ба мисли як хешу табор боришидагием менависанд, дар ватсапам менависанд, чизе ҳаст мепурсанд, донистагӣ ман мефаҳмонам, гап мезанам. ҳатто дар комментариям ам хеле номошона шинохта кардагиам фақат ки менависанд, суханои беҳтарин менависанд. ман да хейтер камай духтаро ягонта мебиям ман гапи вайда ҷавобам наметиям. ҳамин ягон гап зананд, ягонташ ки лоиқи ҷавоб боша ҷавобаш метиям. бисёриш дар асабама вайрон намекунам. агар ягонта шава барое ки мегум ку нестай камай сразу блокш мекунам. худма ғам наметиям, асабама вайрон намекунам. инам хе дӯстони азиз инам хе боло шуда ба як ами килонкаи дигарда шоколади обкардагира мемонен ба азоби сурох мекунен. бо ҳамин тарз ороиш медиҳен. беҳад болаззат мешава. ҳатман омода созен. ҳозир вақти ҳамин клубника ҳай чанд қай метонен омода карда бихӯрен.
аз хонаи хуштоманам ҳавлиш омадистем. Ам бегай рафтем 1 соат шиштем омадем дахтаро. Дига наворам накардам рӯз дига зодрӯзи дахтари ҳеварам буд. Шиштем ҳама каса сарҷам. Омадистем инҷа хона. Гуфтам камта навор кунам, ҳам хел ҳаво бо гарм кадай чанд рӯз шуд. Бениҳоят ҳаво хушрӯ, ҳамаи ҷо сабзаву гулшукуфон. Мо гуфтам барои подписчиком иқа навор кунам, раҳбара рафтанда. Баъд савол меша ки шумо зарулёмен? Ҳамин савол буд. Ман низ зарулёб нестам дахтаро, ман дар ҳамин пеш мешинам. Марам ай ҳамин пеш ки навор мекунам ҳамаи ҷора фикр мекунем ки ман зарулёмам, не ки не, ман шафёр дорам. Шафёру мардак май. Саломат бошен дахтаро, то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошен.